السلام علیکم подписчиков амакаса созен хубен ва ҳамаи шумо раҳмати калон саломат бошед барое ки шумо мара дастгирӣ кардед шумо мара поддержка кардед бародарое ки билета давно харидан хӯрое ки билета давно харидан ҳамеха ждат кардед саломат бошед раҳмати калон ман бисёр меҳнатдорам барои шумо ҳама раҳмати калон бозии хидмат дина гузарондем ба поддержкаи шумо раҳмати калон бародарои қорған бародарои кӯлоб бародарои хуҷанд ки айман билет харидан призора буридед саломат бошед виродарат яхзанен қолоғи бисёр тамад шӯи виридви раҳмати калон саварки сашт мажа поддержка сав ҷонар морем виродара яхзанен обод вед худованд тамар лабде дакешт бо следующий бозӣ ждат кинед мошини муҳима барои шумо мемонам билет 500 рубле раҳмати калон барои бо мегум дастгирӣ и гап тамарлем зайд верод аз рӯи то ҳеч чидам ғац мухати гап надед успех